дар нишасти созмони амнияти ҳамкории Аврупо марҳилаи мурофиаи додгоҳӣ дар Тоҷикистон ноодилона, ғайришаффоф ва ғайримустақил хонда шуд. кумитаи дифоъ аз журналистон зиндонӣ шудани рӯзноманигор Абдуллоҳ Ғурбатиро шадидан маҳкум кард. президенти Қазоқистон гуфт ки дар кишвараш давраи капитализми олигархӣ ба поён расид. дар нишасти созмони амнияти ҳамкории Аврупо марҳилаҳои мурофиаи додгоҳӣ дар Тоҷикистон ноодилона, ғайришаффоф ва ғайримустақил хонда шуд. Маҳмуҷон Файзраҳмонов, раиси маркази тоҷикон оид ба ҳуқуқи инсон дар Вена, дар нишасти созмони амнияти ҳамкории Аврупо зимни баромадаш гуфт, дар Тоҷикистон тамоми марҳилаҳои мурофиаи додгоҳӣ ноодилона, ғайришаффоф ва ғайримустақил ҳастанд ва мутаассифона таи 30 соли охир мурофиаҳои одилона ва шаффоф барои тоҷикистониён бегона будааст. Файз Раҳмонов гуфт тамоми шохаҳои ҳокимият аз ҷумла суд дар дасти як кас буда, тамоми судяҳоро як кас таъин мекунад. Чӣ гуна метавон аз суди одилона сухан ронем? Маҳмуҷон Файз Раҳмонов таъкид бар ин кард ки дар Тоҷикистон онче ки мақомоти сиёсӣ супориш медиҳанд, ҳамон дар ҳама марҳилаҳои мурофиа иҷро мешавад ва алайҳи фаъолони сиёсӣ ва рӯзноманигорон ҳукмҳои сангин содир мешавад. В Таджикистане все моменты судебного заседания являются нетранспарентными. И, к сожалению, в течение последних 30 лет справедливые и прозрачные судебные процессы в Таджикистане не имели места. Когда все вести власти, включая судебную, находятся в руках одного человека, и все судьи назначаются одним человеком, можем ли мы говорить о справедливом суде, когда на адвокатов давят и их преследуют? А когда они действуют хотя бы немного независимо и представляют доводы невиновности обвиняемых, как это сделали Бузургмех Рьоров и Нуриддин Махкамов, их сажают в тюрьму на долгие годы. Могут ли в такой ситуации адвокаты выполнять свои обязанности независимо и без давления? Итак, когда дела всех политических активистов и журналистов засекречены и проходят за закрытыми дверями, и никто из представителей гражданского общества, журналистов и иностранных дипломатов не может участвовать в этих процессах, а подробности этих дел не публикуются публично, то о каком прозрачном суде можно говорить в Таджикистане? К сожалению, принуждение к признанию и пытки являются обычными инструментами, используемыми правительством страны. Одним словом, в стране нет справедливого и прозрачного судебного процесса, и то, что приказывают политические власти, выполняется на всех стадиях судебного процесса. А в отношении политических активистов и журналистов выносятся суровые приговоры. чанд сол аст ки нишасти созмони амнияти ҳамкории Аврупоро мухолифони тоҷик ҳамчун минбаре истифода мебаранд ки тавассути он метавон аз вазъияти воқеии Тоҷикистон ҷомеаи байналмилалиро огоҳ кард. солҳои пеш намояндагони ҳукумат кӯшиш мекарданд ба баромадҳои мухолифин вокуниш нишон диҳанд, аммо гоҳе ҳам мешавад ки барояшон ҳақиқату воқеияти рӯз дар Тоҷикистонро пинҳон кардан мушкил шуда толори нишастро тарк кардаанд. гоҳе ҳам ҳайатро ба қувват карда ба нишаст ҳозир мешаванд то дар баробари мухолифон тавонанд аз ҳукумат дифоъ кунанд. соли 2018 ҳукумат ба ҳайати худ мухолифони собиқ Айёмиддин Сатторӣ ва Абдураҳим Каримовро шомил карда буд. Уважаемые дамы и господа, я Каримов Рахим, Таджикистан. Гражданское общество в Таджикистане убеждено в том, что международным организациям для эффективной борьбы с насильственным экстремизмом и радикализмом необходимо избегать практику использования двойных стандартов. Глубокую озабоченность в нас вызывает то, что
Сегодня некоторые демократические и религиозно-экстремистские организации Таджикистана под Москвой, экстремистские организации Таджикистана под Москвой демократических целей используют международные форумы и площадки для пропаганды своих религиозно-экстремистской соли 2019 ҳукумат Абдулло Раҳнамо собиқ мухолиф, сухангӯи ҳоҷӣ Акбар Тураҷонзода ва ёрдамчи Зайд Саидовро оварда буд. Баъди 2 соли таътили нишаст, имсол ҳукумати Тоҷикистон ба нишасти Созмони амнияти ҳамкории Аврупо намоянда нафиристод. Ба назар мерасад, вазъияти сиёсии Тоҷикистон аз 3 соли пеш бадтар шудааст ва ягон роҳи сафедкунӣ рӯи сиёҳи ҳукумати Тоҷикистон намондааст. кумитаи дифоъ аз журналистон ки қароргоҳаш дар Нью-Йорк аст, ҳукми зиндони рӯзноманигор Абдулло Ғурбатиро ки ба 7.5 соли зиндон ҳукм гирифт, шадидан маҳкум кард. Гулноза Саид, ҳамоҳангсози барномаҳои Аврупаву Осиёи Марказии кумитаи дифоъ аз журналистон, бо маҳкум кардани ҳукми додгоҳ гуфт, ба назар мерасад, он ҳосили нороҳатии мақомоти Тоҷикистон аз маъруфияти журналистикаи иҷтимоӣ аст ки Ғурбативу ҳамкораш Далери Эмомалӣ дар ин соҳа кор мекарданд. Гулноза Саид талаб кард ки мақомоти Тоҷикистон билофосила Абдулло Ғурбативу Далери Эмомалӣ ва журналистони дигари боздоштшударо раҳо кунад. кумитаи дифоъ аз журналистон мегӯяд, онҳо барои хабарнигорӣ дастгир шудаанд ва аз мақомоти Тоҷикистон хост маъракаи тарс додани рӯзноманигоронро баҳс кунанд. Гуфтанист, дар 5 моҳи охир дар Тоҷикистон 7 блогеру рӯзноманигор дастгир ва то ин дам 2 нафари онҳо ба зиндон маҳкум шуданд. дар Қазоқистон давраи капитализми олигархҳо ба охир мерасад ва давраи масъулияти иҷтимоии давлат дар назди шаҳрвандони кишвар оғоз мешавад. Ин суханонро Қосим Ҷомарт Тоқаев, раис ҷумҳури Қазоқистон, зимни як мусоҳибааш бо РБК ироа кард. Тоқаев гуфт, давлат фаъолияти ҳамаи ширкатҳои бузург ки дар кишвари мо ба истихроҷи маъдан машғуланд хеле ҷиддӣ назорат мекунад. Ба тавсеяи тавлидот, ҳифзи муҳити зист ва ҳамчунин пардохтҳои андоз таваҷҷӯҳи хоса дода мешавад. Президенти Қазоқистон таъкид бар ин кард ки давраи капитализми олигархӣ дар Қазоқистон ба охир мерасад ва шаҳрвандон ба тиҷорати муассир ва аз ҷиҳати иҷтимоӣ бо масъулият ниёз доранд ки дар иқтисоди кишвар мавқеи пешсафро ишғол мекунанд. бояд рақобати солим ба миён ояд. Тоқаев пас аз эътирозҳои оммавӣ дар авоили соли 2022 муборизаи худро алайҳи хешовандон ва тоҷирони наздики раисҷумҳури пешини Қазоқистон Нурсултон Назарбоев шадидтар кард. Ба ин тартиб 3 домоди Назарбоев, ҷиянаш ва дигар пайвандони ӯ аз мақомҳои калидӣ дар давлат маҳрум шуданд. худи Назарбоев аз раёсати як умраи анҷумани мардумии Қазоқистон ва шӯрои амният барканор шуд. раҳбарии ҳизби ҳокими Нуротанро қатъ кард ва номи ин ҳизб баъдан аманат шуд. дар поёни моҳи сентябр додгоҳ ҷияни раисҷумҳури пешин Қайрат Сотиболдиулиро бо ҷурми тасарруфи маблағҳои Қазоқ Телеком ба миқдори махсусан калон ба 6 соли зиндон маҳкум кард.